дӯстони азизи ман, касоне ки чой пурсида истабудем дар шаҳри Душанбе, чои Атоми пуэр чай ана омадак чой дорем в наличии 270 сомон нархаш духтарако дар инами офисмон ҳастай, метавонен биёен харидорӣ кунен. Ана доставкарам дорем 20 сомон доставка дар даруни шаҳр. Ана чой барои харошавӣ фақат ай алафо тайёр карда шудагия дӯсто. Ана ира то обеда мехӯред, ман худ музи хурдистам вай ҳаминаму чой. Баклажкам очень приятный баклажка барои реклама. Ним литрай барои ҳамида кадам фоидаи нағз дора, аппетиттона полный мегардонад. ҳам эконом мешавад дар хонатон, ҳам хароб мешавад дӯстои азиз. ҳам барои мардҳо, ҳам барои занҳо тавсия метиҳем. фақат занҳое ки шир метиҳен шумо да намешава, барое ки аппетиттона мегардона. мисол кӯдактон шир мехӯрад, шумо да ин мумкин нест. бесен кӯдак калон шава ба бихарен бихӯред.